ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизу муҳтарам. қурби асъор имрӯз бародаро баробар ба 176 сомону 60 дирҳам. дӯстони азизи меҳрубони ман, видеои имрӯзаи моро то охирон тамошо кунед, дар ҳайрат мемонед. як участкаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Ёвон. хеле ки дида истоден 4 дар хона фундамент рехтагӣ, як калидор ҳамагӣ 5 та ва як кухни майдаҳак. дӯстони азизи меҳрубони ман, ина як камази дига смес падарка карда мешавад. замин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дачаҳои чили меган, номаш дачаҳои немат, яъне кемтарин ном доштааст. замин ҳамагӣ 6 сотиқаи дӯстони азизи меҳрубони ман, инаме боло қати канал мегзара, ҳамагӣ 50-60 метр дурай канал. дар ҷои беҳтарин қарор дора, ҳавои тоза дора, беҳтаринай. ҳама вақт салқинай дӯстони азиз. ва инами фундаменти баявой армирвуд кардагӣ рехтагиай ки ина арматурош буровардагиай гиде ҷои тумба мешава. даруни фундамент пур кардагиай, фундамент зиёда 1 сол шид истодагиай, ягон дарду бало надора. касе ки мехара ошушава. проекти российские бародаро, инҷа мансарни дом, деэтажни дом бояд шава. касе да ки дар корай, ма ҳамун проекта барош нишон метам, метона ҳамтари бардора. хулоса оби канал дора ва оби кофарниён меган, оби хитой меган, чӣ меган намедонам, ҳамагӣ 150 метрай. метони бикаши биёри шланқати тобистону зимистон об дорӣ. учочи қатъи дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳамагӣ як мода 15 сум 20 сум кор мекунад, капек. ва 6 сотиқ замин, нархи замин бародаро 100,000 сомон, 100,000 сомон арзиш дора. мада просто срочно сум дар корай 85,000 сомон мондагиам. барои чӣ? барои ки наминҷа гирду гӯшаҳои замино 60,000 сомонӣ буд, ҳамара фурӯхтан. 60,000 сомон ай наминҷа замин фурӯхтан. фундаменти ма худаш 32-33,000 сомонӣ ғалтидагиай қати усто. хулоса 90 чанд ҳазор сомон мешад таги 100,000 сомон. ма ҳамира 85,000 сомон фурӯш дамондагиам. окончательни сена оформит карда метимтон бародаро, оформит ҳозир 5-6,000 сомон шидагиай. дӯстони азизи меҳрубони ман, ҳамаш 100% то раҳи трасса ҳамагӣ 100 метрай. касе ки харидори аниқай муроҷиат кунен. 85,000 сомонӣ ҳеҷ пул нестай. ҳозир мехарен, фундаменти тайёр, проекти Россия, ҳамаш 100%. касе да ки усто дар кора, ина усто калон дар тори фундамент сайругашт дора. ҳамин фундамента ҳамин усто рехтагиай. боқӣ дар паноҳи худо бошен. касе ки харидори аниқай, дар номерои экран дида муроҷиат кунен. худо нигаҳбон.